салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии хабаррезаро бо навгониҳои ҷолиби синамоӣ ва фарҳангӣ манзуратон мегардонем. дар толори иттифоқи нависандагони Тоҷикистон бахшида ба ҳаёт ва фаъолияти адиб Исматуллои Ибод бо иштироки донишмандону нависандагон ва донишҷӯён маҳфили адабӣ баргузор гардид. дар ҳамоиши адабӣ устодон, навқаламон ва иштирокдорон дар бораи ҳаёт ва фаъолияти эҷодӣ саҳми адиби шинохта Исматуллои Ибод дар рушди публисистикаи тоҷик ибрози андеша намуданд. Нумбурда дар чандин матбаъаҳо ва дигар муассисаҳои эҷодӣ фаъолият намуда, аз соли 1998 то соли 2017 ба сифати сармуҳаррири нашрияи Боҷу Хироҷ кор кардааст ва дар як муддати кӯтоҳ ин рӯзномаро ба яке аз нашрияҳои боэътимод ва бо нуфузи ҷумҳурӣ табдил додааст. инчунин ӯ дар баробари корҳои роҳбарӣ дар журналистика дар жанрҳои гуногун ҳунари эҷодии худро санҷидааст. шеъру ҳикояҳояш аз соли 1974 дар матбуот чоп шуданд. қиссаҳои мустанади ӯ «Ҳакими азим», «Бостоби тақдир», «Маниҷа» ва дигар асарҳояш дар нашрияҳо, инчунин дар китобҳои алоҳида ба таб расидаанд. ҳамчунин китоби нави ӯ бо номи «Марвориде аз дарёи ақл» замони дар қайди ҳаёт будани нависанда омода шуда, вале ба таб нарасида буд. ҳамакнун ба муносибати 70-солагии шодравон баҳри дӯстдорони шеъру калом китоби мазкур ба таб расид. адиб Исматуллои Ибод аз соли 1981 узви иттифоқи журналистони Тоҷикистон ва аз соли 2011 узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон мебошад. ҳунарпешаи шинохтаи Ҳолливуд Роберт Дауни Хурдӣ дар яке аз филмҳои коргардон Шейн Блек бо номи Паркер нақш мебозад. филми мазкур аз ҷониби студияи филмофарии Амазон таҳия шуда, ҳоло санаи наворбардорӣ ва нахустнамоишаш ошкор нашудааст. тибқи иттилои сомонаҳо, ин офарида аз рӯи яке аз силсила романҳои нависандаи амрикоӣ Доналд Уэстлей гирифта шудааст ва хати сюжаи он дар бораи як ғоратгари касбӣ бо номи Паркер қисса мекунад, ки нақши ӯро ҳунарманд Роберт Дауни Хурдӣ мебозад. интизор меравад, ки коргардон Шейн Блек аз рӯи асари аввалини ин нависанда достони детективии шикорчӣ, ки соли 1962 онро ба қалам кашидааст, филмро таҳия намояд. тибқи маълумоти ин сюжа, қаҳрамони асосӣ Паркер аз ҷониби дӯсти собиқаш мавриди латукуби шадид қарор мегирад. баъди сиҳат шудан Паркер кӯшиш мекунад, ки душмани худро шикор кунад ва қасос гирад. ёдовар мешавем, ки аз рӯи ин асар қаблан 2 маротиба филм ба навор гирифта шудааст. бори аввал соли 1967 коргардон Ҷон Бурмен филмеро таҳти унвони «Бо такя» таҳия намуда буд, ки дар он ҳунарманд Ли Марвин нақш бозидааст. инчунин соли 1999 коргардон Брайан Хелгеленд бо ҳунарнамоии Мел Гибсон аз рӯи ин асар филми «Қасосгирро» рӯи пардаи синемо оварда буданд. ин бори аввал нест, ки Шейн Блек ва Роберт Дауни Хурдӣ якҷо кор мекунанд. соли 2005 драмаи ҷустуҷӯии бусаи вогузор дар кори коргардонии Шейн Блек ва ҳунарманд Роберт Дауни Хурдӣ рӯи пардаи синемо омада буд. ҳунарманд Роберт Дауни Хурдӣ миёни ҳаводорони синемо бо филмҳои «Интиқомҷӯён», «Одами оҳанин», «Шерлок Холмс», «Чаплин» ва дигар филмҳои гуногун жанри тахайюлӣ маҳбубияти ба худ хос касб намудааст. шӯҳрати ӯ бештар дар филми «Одами оҳанин» пайдо шуд, ки соли 2008 рӯи навор омада буд ва яке аз номзадҳои асосии ҷоизаи Оскар ба ҳисоб мерафт. бояд гуфт, ки худи ҳунарманд 2 маротиба ҷоизаи Глобуси тиллоиро ба даст овардааст. ҳунарманди машҳури Ҳолливуд, дорандаи ҷоизаи Оскар Рассел Кроу пас аз нақшофарӣ дар чандин филмҳои драмавию муҳорибавӣ, ин навбат дар яке аз филмҳои ширкати филмофарӣ Марвел пазируфта шуд. тавре сомонаи расмии The Hollywood Reporter хабар медиҳад, ҳунарманди шинохта Рассел Кроу ба блокбастери дар пешистодаи комиксҳои ширкати филмофарӣ Марвел Крейвен Шикорчӣ яке аз нақшҳои марказиро мебозад. тибқи навиштаи нашрия, барандаи ҷоизаи Оскар дар ин филм бо ҳунарманд Арон Тейлор Ҷонсон нақш бозӣ мекунад. соли гузашта ӯ барои иштирок дар чандин филми ширкати филмофарии Марвел, ки дар онҳо ҳамчун яке аз душманони аслии Одам Анкабут нақш мебозад, қарордод ба имзо расонидааст. ҳунарманд Рассел Кроу дар филм чӣ нақшро мебозад ва хати сюжаи филм то ҳол ошкор нашудааст. танҳо баъзе ҷузъиёт маълум аст, ки бисёре аз қаҳрамонҳои асосӣ аъзои оилаи Крейвен хоҳанд буд. комикси Крейвен Шикорчӣ аз ҷониби Стэн Ли ва Стив Детко офарида шудааст. бори аввал таҳияи чунин филмҳо соли 1964 дар саҳифаҳои китоби комикс пайдо шуда буд. ёдовар мешавем, ки Рассел Кроу дар зиёда аз 70 филмҳои гуногун жанр нақшофарӣ намуда,
филмҳои машҳури ӯ гладиатор, бозии ақлҳо, накдаун, ғоратгар, асрори лос анҷелес ба ҳисоб мераванд. ҳамчунин филме ки шӯҳрати ӯро миёни ҳаводорони синамо баланд бардошт, ин филми гладиатор аст ки соли 2000 рӯи пардаи синамо омада буд. ин офарида аз рӯи номинатсияҳои беҳтарин филм, беҳтарин нақши мардона, беҳтарин сару либос, беҳтарин кори садогузорӣ ва беҳтарин эффектҳои овозӣ ҷоизаи оскарро ба даст овардааст ки номинатсияи беҳтарин нақши мардона ба ҳунарманд Рассел Кроу тааллуқ дорад. ин чанд хабаре буд ки атрофи хабарҳои фарҳангӣ ва синамои ҷаҳонӣ баҳратон маълумот додем. агар мехоҳед дар бораи таҳияи филмҳои нав, фаъолияти коргардонҳои маъруф ва ҳунармандони шинохтаи олам маълумот гиред, пас пайгири бахши мо бошед.